донишгоҳи давлатии тиҷорати тоҷикистон яке аз муассисаҳои пешрафтаи таҳсилоти олии касбӣ ба ҳисоб рафта, дар самти омода намудани мутахассисони соҳаи иқтисодиёт, тиҷорат ва идоракунӣ саҳми назаррас дорад. Донишгоҳ аз соли 1987 фаъолият намуда, имрӯз дорои заминаи муосири моддиву техникӣ ва имкониятҳои фарохи таълимӣ мебошад. Дар доираи рӯзи дарҳои кушод хонандагони зиёда аз 50 муассисаи таълимии пойтахт ва ноҳияҳои тобеи марказ, дар маҷмӯъ зиёда аз 1300 хонанда бо факултетҳо, марказҳои таълимӣ, озмоишгоҳҳо ва китобхонаи электронии донишгоҳ аз наздик шинос шуданд. Ҳамчунин ба онҳо дар бораи низоми кредитии таҳсил, имкониятҳои таҳсилоти фосилавӣ ва барномаҳои ҳамкорӣ бо донишгоҳҳои хориҷӣ маълумоти муфассал пешниҳод гардид. бояд гуфт ки донишгоҳ бо зиёда аз 60 муассисаи таҳсилоти олии касбии хориҷии кишвар ҳамкорӣ дошта, донишҷӯён метавонанд дар доираи барномаҳои байналмилалӣ таҳсил ва таҷрибаомӯзӣ намоянд. дар баробари ин, дар донишгоҳ гурӯҳҳое фаъолият мекунанд ки раванди таълим дар онҳо пурра бо забони англисӣ ба роҳ монда шудааст. иштирокчиёни чорабинӣ инчунин аз маркази омӯзиши забонҳои хориҷӣ, маркази компютерӣ, озмоишгоҳи таълимӣ ва маҷмӯаи варзишии донишгоҳ дидан намуда, аз шароити муосири таҳсил изҳори қаноатмандӣ карданд. донишгоҳ дорои заминаи мустаҳками илмию техникӣ, аз ҷумла китобхонаи электронӣ, парки технологӣ, озмоишгоҳҳо ва маркази тестӣ буда, дар тайёр намудани мутахассисони соҳаи иқтисоду менеҷмент, муносибатҳои байналмилаливу ҳуқуқ, фаъолияти бонкӣ, маркетингу тиҷорат нақши муҳим мебозад. рӯзи дарҳои кушод барои довталабон имконият фароҳам овард, то бо шароити таҳсил, муҳити донишгоҳ ва имкониятҳои рушди касбӣ аз наздик шинос шуда, интихоби дурусти роҳи таҳсили ояндаи худро муайян намоянд.